муҳаммаҷони 60-сола ва исматуллои 69-солаи сокинони душанбе маҷбуранд ки ҳар рӯз барои харид кардан ба кӯча бароянд. онҳо аз таҳдидҳои коронавирус дар ҷаҳон ва тоҷикистон огаҳанд ва паёмади нохуши он махсусан барои афроди калонсолро медонанд. хай чӣ кунем дар ҳами қимати маҷбурӣ ки бирои ягон ҷо як чизи арзон биёӣ бихарӣ. охир мо пенсиямон омагӣ 248 сомад. баъд пенсионер чӣ хел зиндагӣ мекунад, бои қувват мегирад ки касалӣ нақапашад. таваккал ба худо чизе ки бошад. дар кӯчаҳои душанбе аҳёнан ба мушоҳида мерасад ки бахусус калонсолон оддитарин ниқоби тиббӣ ба рӯй пӯшида бошанд, вале теъдоде мегӯянд дар кӯча худро аз таҳдиди сироятшавӣ ба маризиҳо эҳтиёт мекунанд. Бережёного Бог бережет, как говорится. тавре мегӯянд эҳтиёткорро худо ҳам нигоҳ медорад. худро эҳтиёт кардан зарур аст. ман ба кӯча баромадам ки лолаҳоро тамошо кунам. набераам мегӯяд дар хона шин, ба кӯча набаро. ман мегӯям майлаш, ҳозир ба хона меоям, дигар берун намебароям. Ладно, сейчас пойду и все, и пойду домой, и больше не буду выходить. бузургсолоне ки таҳдидҳои коронавирусро ҷиддӣ гирифтаанд, дар хиёбонҳои душанбе зиёд нестанд. махсусан дар бозору нақлиёт мушоҳида мешавад ки аксарият бо даст салом мекунанд ва аз оғӯшу бусу канор ҳам худдорӣ намекунанд. خداوند خودش به خدا داده رو باور کنه. من خدا میبینم، من همین ویروس نمیبینم. میگم بیچاره خداوند همین کسل آورده شه، آخه در کجای برم بگیرم. چی در کارای کسل گریخته نمیشه. در شب حرام بگیرخته کی میگیرد. چی در کارای مو؟ ترین آدم میبندم نه چی خداوند کریمی کنه. аммо теъдоди каме аз бузургсолонро дар кӯча мебинед ки бо худ ҳадди ақал ниқоб ва моеъи безараркунӣ дошта ва аз он истифода баранд. خیلی بعضی اینا ضرورت شد و میرم دکتر دندان و نوبت قطعی کو لیکن همون اسباب و انجامای باید دوره بی‌ضرر کردن. من табибони сироятшинос таъид мекунанд ки воқеан ҳам бузургсолон дар баробари бемории COVID-19 ба гурӯҳи риск ва ё осебпазир шомил мешаванд. бештар ба ин беморӣ синну соли аз 60 боло гирифтор мешаванд. ин ҳам вобаста аст ба бемориҳои ҳамрадифе ки ин шахсон доранд. ин бемории ҳамрадиф метавонад бемории дил бошад, бемориҳои гурда бошад, музмини гурда, бемориҳои музмини роҳҳои нафас бошад, дигаро ки ҳангоми гирифтор шудан ба бемории коронавирус ҳамаи бемориҳои ҳамрадиф хуруҷ меёбанд. ин метавонад боиси вазнишавии ҳолатро расонад. дар тоҷикистон тадобири пешгирӣ аз сироятшавии вируси короно ва таблиғи эҳтиёткорӣ ҷиддӣ ба назар мерасад. раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон низ ҳафтаи пеш зимни суханронӣ дар парлумон таъкид карда буд ки фикр накунед дар Тоҷикистон коронавирус наомадаасту бепарво бошед. дар зимн ба афроди аз 65 сола боло тавсия дод ки дар хона нишинанд то ҳаёти худро эҳтиёт кунанд.